тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Чилаи тобистон асту ва то ҳол мо чолоб тайёр накардаем ва имрӯз бошад ҳамроҳ чолоб тайёр мекунем. хуб, маҳсулот барои мо ба мо лозим аст: об, райҳон, бодаринг, чакка ва намак. шумо ба ҷои чакка боз метавонед сметанаро низ истифода баред. акнун бошад тайёр мекунем. ба чакка каме об меандозем ва каме дигар намак меандозем. ҳамаашро омехта мекунем. чаккаро об кардем ва акнун ба як тараф мегузорему бодаринг ва райҳонро майда мекунем. акнун чаккае ки об кардем ба об меандозем. акнун бодаринг ва райҳонро низ меандозем. тамошобинони гиромӣ, чолоби мо ҳам тайёр шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. хайр, то дидори оянда. дар паноҳи худо бошед.